Салом алейкум оҷи Лада Ларгус 2014. Состояниш нормальне. Ходовой, подовой ягон чи камрин надорад. Ҳама чизиш кор мекунад. Пробегиш 183. Нархи наво 700. Гуфтаистем иншоалло бо муомила мешавад. Кадмое ки Лада Ларгус мисол мефаҳманд бо хуштута марҳамат. Салом алейкум бобоҷон. Як мошин дорем дар сайт пардош кадомеро дар кор боша. Яндекс доставка. Мошин Citroen солаш 2006. Дар документош чӣ хеле мебинед сирх сафед ҳамин намудан. Ба права тоҷики RC ба любой намуд права ҳайкараш мешавад. Мошин Яндексда грузовой сов мешава. Бренд нора ҳамаш бренда. В общем, инак ходовош чётка. Даронша нигоҳ мекунед. Рулёш гидравлик. Солаш 2006. 419 километр гаштагия. 419 та опшн. Барои чизмони то то'g'ri шуда 100%. Дароҷа тарафовӣ мешава. Даронаш опшн. Ходовош ягон майда надора, барои навай сервис бировардан полный ходовош карагиям. Одамое ки мақсад ки вай мекуне Яндекс за кор кардание миёе опшн кор мекуне. Ина багажеш. Ин барои фақат барои Россия, барои коркуни Россия ба телефона намешавад. Опшн солиш 2006. Нархи боша 470 таш мегем. Бо чақчақ мекунем. Кадоме ки харидори қизиқа занг бизананд. Мақсад страховкаш дар номи худам, мошин дар номи худам опшн страховкаш то моҳи май. Кадоме ки мегирад аз страховка менависимаш то моҳи май ҳал мекунам, моҳи май шуд мебуромаш. Моторша нигоҳ мекунед. Моторш 1.6 1000 сум мерезӣ. Ҳамин саҳар то бегад 5-6 сум кор мекунед. Кадоме харидор боше. Бо кадоме мепурсе ки подвикуб мешава, подвикуб мешава. 500 та подвикуб, половинаша мете, половинаша то страховкаша бучидана.